ҳанӯз дар ҳама канори ин боғ садои суруду мусиқӣ баланд аст. Мардум аз иди сада ҷашн мегиранд. ҷашне ки таърихнигорон пайдоиши онро ба замони ориёиҳо ва пеш аз онҳо марбут медонанд. таҷлил аз ҷашни сада дар сатҳи ҷумҳурӣ дар боғи дӯстии халқҳои пойтахт бо намоиши ҳунарҳои мардумӣ, ярмаркаи маҳсулоти кишоварзӣ ва додани оши палав барои мардуми пойтахт сурат гирифт. сада аз ҷашнҳои қадимии мардуми форсзабон дониста мешавад, ки дар оғози шомгоҳи 10 баҳманмоҳ баробар ба 30 январ баргузор мешавад. ин ҷашн пеш аз ҳама ҷашни ғалабаи гармӣ бар сардӣ, ҷашни ғалабаи равшанӣ бар торикӣ, ҷашни ғалабаи пеш аз ҳама сулҳ бар ҷанг аст ва мардум ҳамасола 50 шаб ва 50 рӯз пеш аз наврӯз ин ҷашнро қайд мекарданд ва худи сад ин воҷаи пурраи тоҷикӣ марбут ба рақами сад аст. дар рӯзи сарди зимистон мардуми душанбе дар атрофи рамзи аслии иди сада оташ гарм мешуданд. дар ҳама гӯшаҳои боғ гулханҳои оташ фурӯзон буданд. бо афрӯхтани оташ онҳо хунукии қаҳратуни зимистонро аз худ дур мекарданд аз як тараф, аз тарафи дигар ба ин оташ гиёҳҳои гуногуни шифобахшро мепошиданд то ки тамоми хунукӣ ва касалиҳое ки дар бадани инсонҳо дар зимистон омада буд аз байн равад. яке аз рамзҳои дигари ҷашни сада ҳам баргузории бозиҳои гуногуни варзишӣ ва мусобиқот байни наврасон, ҷавонон ва ҳатто пиронсолон аст. дастандаркарони ин чорабинӣ дар боғи дӯстии халқҳои пойтахт талош карданд бозиҳои ба монанди бандкашӣ, вазнбардорӣ, гӯштингирӣ ва дигар намудҳои варзиши қадимаи миллати тоҷикро ба намоиш гузоранд. умуман дар ҳама давру замон варзиш вобастагӣ дорад ба ҷашнҳои миллӣ. умуман барои ҳар як давлат, барои ҳар як миллат шахсони бақуввату барҷаставу пурқувват лозим ҳастанд барои марзу бум ҳимоя кардани давлати худ аз ҳама таҷовузҳои ғайри дигар миллату давлатҳо. варзиш постоянӣ доимо дар нами ҷашнҳои сада, наврӯз бо ҳам алоқамандӣ дорад ки вақте ки мардум дар сада ё ки дар наврӯз ҷамъ мешаванд, аламу бозиҳои аҷдодии мо гӯштинг, аславонӣ, човандозӣ, паридан, бандкашиҳо, гарданкашиҳо гузаронида мешавад. дар ҳоле ки варзишгарон байни ҳам қувваозмоӣ доштанд, оҳангарону косибон талош мекарданд қадимӣ будани ҳунари худро ба намоиш гузоранд. бар тибқи устураҳо оҳангарӣ ҳам дар замони шоҳ ҳушанг бо пайдо гаштани оташ зоҳир кардааст. мувофиқи ривояти шоҳнома гӯё ҳушанг ҳамроҳи дарборёнаш дар саҳро ба море дучор меояд. ҳушанг сӯи мор санг меандозад, санг бар санги дигар бармехӯрад ва аз он оташак меҷаҳад ва ба ҳамин васила оташ кашф мегардад. мин баъд одамон ба ҳамин муносибат оташ афрӯхта ба он саҷда мекарданд. ҳанӯз дар давраи шоҳигарии ҳушанг мардум як ташаккули ҳамин фикрии мардум боло меравад ва мардум махсусан ин ҷашнро аз он ҷиҳат медиҳанд ба он шабоҳат медиҳанд ки гӯё дар ҳамин ҷашни сада мардум аллакай ба тариқи оташ мана кулолгарию ҳунарҳои мардумӣ авҷ мегирад, оҳангарӣ, кулолгарӣ, яъне ин ҳама тавассути оташ, тавассути гармӣ сурат мегиранд. бо чунин шукӯҳ таҷлил кардан аз ҷашни сада дар тоҷикистон бори аввал ба назар мерасад. амриддин олимов, радиои озодӣ, душанбе.